ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мехарем. Боше ҳама вақт сарбаланди Хонаобод аэропорти Жуковскида қарор дорем. Рости як 4 рӯз чид видео напардохтем бахшиш ва иншалло ҳаракат мекунем ки як рӯз пас видео партоем. ва аэропорт Жуковский барои одамои бедокумент проверка ягон чи нестай. Метонем ки спокойно биёен қариб ки ҳамаи видеомда мегум ва ҳаматонам медонен. ва як чиз дига ногуфта намона ки билетҳо қимат шидагиай. мисол не толка мо да ҳамаи ҷода, ҳама аэропорта ками кадом авиакассае ки боша, яъне ки билетҳо қимат шидагиай. Якумаш ки аввал охири моҳ қимат мешавад билет хидаш. Дуюмаш ки ид наздика бигем то ида ҳамихе меравад, барои ки ҳар сол ҳамихелай ва баъд ид иншаллоҳ умедворем ки арзон мешаванд билетҳо ки дастрошин даними як рӯза, як рӯз ду рӯзада бигем агар Москва душанбе то 16000, 19, 21000 харидестиян, пулобам 14, 16, 17000 то ида қиматай. ва барои нарх навои билет номером дар кинҷи видео ҳастай. занг бизанед, иншаллоҳ ҳаракат мекунем ки ҷавоб гардонем. агар ки натонистем хафа нашавед, ватсап да нависе, ҳатман ҷавоб мегардонем. ва ин хоҳаре ки мебинед билеташ харидем камтарак дастрошинотар харидем, мегӯем ки камтар қиматтар ғалтид ва регистратсия гузашт. иншаллоҳ бо худаш як камтарак маълумот метиҳад. ассалому алайкум. ва алайкум ассалом. Салому алайкум ба ҳама мардуми ғариб, ба ҳама подписчикои канали Абдулло. мо кай Абдулло билет гирифтагим. иншааллоҳ мерем Тоҷикистон. ҳами одами боварино кай нада ними шаб омадагай намҷа мора гисел мекуна. иншааллоҳ гуфтани ҳастам ки метонен бовар карда билет гирен аянами одам беташвиш. ва проверка чӣ ба документ пурсидан то ягон чи? Не. мардуми тоҷик, мардуми муҳоҷир, нафарое ки тамошо доранд. гуфтаниём ки ҳамашон дар паноҳи худованд бошанд. то дар роҳи сафед. мо дар роҳи сафед. як моҳ пас мебиёӣ бо? иншааллоҳ. авису билетаи мо намегирӣ? может мегирам. боше, ҳама каса паноҳи Аллоҳ. рости барое ки нарх навои билета напурсида будам, видеои ояндаамда ҳаракат мекунем ки нархи навои билета шумо дар расонум. боқӣ паноҳи Аллоҳ сарбаланди Хонаобод боше ҳама вақт.